Ассалому алейкум, ҳамзабонон, ҳамватанон ва тоҷикони рӯи олам. Касе ки маро тамошо мекунад, илтимос лайк ва подписаться кунидани фаромӯш накунед, лайк монданро фаромӯш накунед. Ба шумо гуфтанӣ будам, ки дар назди фарзанд набояд ки модар падарро ганда кунад, набояд ки падар модарро ганда кунад. Мо ҳам хеле дар оилаи ба воя расидагаем, ки на падари мо дар пеши мо модармонро ганда мекард, на модармо дар пеши мо падармонро ганда мекард. Доим таъриф мекард. Модарам мегуфт, ки падартон одами хубе, падартон гапша гӯш кунед, ба тарафи падартон гапгардонӣ накунед, дар чашми падартон нигоҳ накунед, гунаҳгор мешавед. Майда будем мехоҳем гуфтан модарам раҳмати худоамати. Падарам боша доим мегуфтанд, ки модаратон модари зурай, беҳтарин зан дар рӯи оламай, модаратон эҳтиром кунед, дар рӯи модаратон нигоҳ накунед, як гапи модаратон берун набаронед. Баъд ба мо мадарам ин гуна суханҳои пандомез мегуфтанд, ки гапи хонаро ба кӯча наберед, гапи кӯчаро ба хона наёред. вақте ки дар насли фарзанд мо мисол ё падар ё модар ҳамдигарро ганда мекунем, ин таъсири бади худро ба кӯдак мерасонад. Кӯдак баъд дар оянда на падарро дӯст медорад, на модарро. Агар ки падарро ганда кунад дар пеши фарзанд, падарро бад мебинад дар оянда. Дар пирӣ дар назди падар намеояд, падар ба падар меҳр намекунад ва ба аёдаташам мумкин дер биёяд. Мо дар ҳаётам дидагием одамое, ки падарро ки задагианд, ба чиқи падарам барф рафтагианд. Агар падар модарро ганда кунад дар назди фарзанд пас чикор мекунад? Модарро бад мебинад. Як ҳамсоямо ҳамсараша зад, девона шуд, дар девонхона буран пар рафтанаша, фарзандош хабар нагирифтанд, ба ӯ бачаш хача кышт так. Духтараш рози ҳасте, зиндагиш бад аст, ба он дараҷа бад аст, ки ба як намуд бемориҳо гирифтор шуд, бемориҳое, ки ҷарроҳӣ чанд боро хӯрд, чанд боро мисол ки корои чӣ шуд, безеб шуд дар ҳаёташ. Дар ҳаёташон корҳои нохуб рӯй дод духтарак. Ҳамсинфи ман ҳамсинфи ман на, ки параллель хондагӣ, мо ҳарфи А будем ва я Б. Лекин бачаам аълохон буд мактабда, бо ҳамсинфи Акаи Хурдин будам. Акаи Хурдин мегуфтам, ку Паронаша. Акаи Хурдин ман 17 майда 17 январ, астағфируллоҳ. 17 январ Акаи Хурдин ман 33 сол мешавад, 34 сол мешавад, 34 сол мешавад. 34 сол мешавад ба қатл расонидани бародарам. 17 январи 1993 барода буданд акаи маро. Аммо акаи ҷони дили ман, ҳамун бача ҳамсинфи акам буд, вай худша ба қатл расон. Модараша писанд намекардам, барои ки модарра доим падар дар наслшо ганда мекард. Агар дар пеши фарзанд агар падарро ганда кунад, ин гуна оилаҳоро ман дидагиам, ки падарра писанд накарда, падар дар пириш соҳиб шудагӣ нестанд. Модар бисёр ганда кардагиа. бале, як ҳамсояи мо буд, ӯ доим мегуфт, ки отатон одами гандаҳай, ҳамсинфм буд, ваям параллел мехонд. Нақл мекард ба ман, ки очам фақат мегӯяд, ки отатон ҳичи намеёрад, отатон хелеу хеле. До охирам оташон напар рафтанд, хабаргирам наомаданд дар пириш, ҳамон баъд бигем, ки дар пеши хай келонишу бачаи дам хонаша, бачаи мо намешиданӣ дошт, дар пеши ба дунё гузашт. Кем қадар одами бообро буд. Барои ҳамин набояд, ки падар модар дар назди фарзанд ҳамдигаришонро мисол ганда кунанд ё ки сиё кунанд. Бояд, ки таъриф кунанд ё ки суханҳои хуб гӯянд. Баъди гандагӣ ҳамдигарашон бояд пӯшонанд. Мисли ина модари ман чӣ қадр пӯшонд, баъд дар вақти пириш ба моро мисол овард, ки ҳам хеле бояд шавҳоротоне, ки мабодо боша, ба ман мисол овард, ки ба одамо панде, ки мисол мабодо дар ёши ягон чӣ кад ислоҳ мешавад. Лекин ислоҳ мешидагиш кам астай. ислоҳ мешавад он нафаре, ки агар ки хоҳад аз худованд дуо кунад, ислоҳ мешавад. Падари ман фақат дуо мекард, ки худовандам феъли бади маро гир, ки ман ба ҳамсарам хуб шавам. Инсоне ки хоҳ аз худованд дуо мекунад, худованд инсона тағйир медиҳад. Хоҳ марди ахлоқи ганда дошта бошад, хоҳ зане, ки ахлоқи бад дошта бошад. Мо бандагони худованд ҳастем. Мо камбудӣ дорем, мо хатогӣ мекунем, мо гуноҳ мекунем, тавба мекунем, хатогӣ мекунем, ислоҳ мешавем. Бисёр ки камбудӣ дорем, худованд мепурсем, камбудигони худованд буд мекунад. Барои ҳамин фарзанд хуб тарбия карданаш, хуб ба воя расиданаш аз падару модар вастагӣ дорад. Фарзандҳо аз падару модар нигоҳ мекунанд, ибрат мегиранд, ки чӣ гуна гап мезананд, чӣ гуна рафтор доранд. Падари мисол ки нозкаш бошад, бачааш нигоҳ мекунад, хай агар дар пеши кӯдакош бикашад, не ки яздаи ман, шавҳари апаи ман ноз мекашид, дар пеши бачаҳош намекашид, бачаҳош нозкаш нашуданд. Не ки дар пеши бачаҳош каша, бачаҳош фарзандо ки бинанд, писарош мешавад, ки нозкашанд. Не ки ҷиёнони ман ягонташ нозкаш нестанд, аммо яздан худораматӣ ноз мекашид. Не ки дар оилаи мо ягон ҷиянам, ягон аком, ягонташ нозкаш, сигареткаш нестанд, алҳамдулилла. Падарам набуданд, на нозкаш, на сигареткаш.
мегим барои ҳамин рафтори мисол ки фарзанд дар оянда равонӣ шикаста нашавад, мисол психика мегӯям, кӯдак шикаста нашавад, набояд ки падар модарро ё ки модар падарро дар назди фарзанд ганда кунанд. Набояд кунед. Набояд кунем мо дар назди фарзанд модара ганда ё ки падара ганда. Бошед саломат ва фалак. Подписатсияро гуфта буда аввал, буда охир. Ба ёдтон меорам ки фаромӯш накунед иншоалло.